Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ба Кодекси маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки қаблан аз ҷониби ҳарду палатаи парлумони Тоҷикистон қабул шуда буданд, ба имзо расонид. Тибқи тағйироти қабулшуда, барои паҳн кардани маълумоти бардурӯғ тавассути васоити ахбори омма аз 580 сомонӣ барои шахсони воқеӣ ва то 11600 сомонӣ барои шахсони ҳуқуқӣ ҷазо пешбинӣ шудааст. Қаблан Кумитаи дифои журналистон CPG аз Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон даъват кард, ки ин тағйиротро ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ имзо накунад. Дар изҳороти рӯзи чоршанбе кардаи CPG қайд шудааст, ки дар тағйиротҳо маълум нашудааст, ки кӣ ва чӣ гуна бояд дараҷаи эътимоднокии иттилоотро дар бораи коронавирус муайян карда мешавад. Уже не вступив в силу закона, начались нападения на медийных организаций, на отдельных активистов. Это говорит о том, что все это спланировано, планомерно ведет к ограничению свободы слова накануне президентских выборов. мушоҳидон барон ақиданд, ки ин тағйирот баҳона барои паҳн кардани маълумоти бардурӯғ барои таъқиби фаъолон ва рӯзноманигорони мустақил табдил хоҳад ёфт ва минбаъд ин як баҳона барои сафед кардани амалҳои ғайриқонунии мақомоти Тоҷикистон хоҳад буд. Гулноза Саид, ҳамоҳангсози барномаи CPG дар Аврупо ва Осиёи Марказӣ, бар ин назар аст, ки тағйирот ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон ба мақомот имкон медиҳад, ки бо баҳонаи мубориза алайҳи пандемия сензураро дар васоити ахбори омма мустаҳкам кунад. Президент Эмомалӣ Раҳмон ин тағйиротро набояд пазируфт. Зарур аст, ки фишор ба расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ пешгирӣ карда шаванд. Илова намуд ӯ. тағйиротҳо пас аз интишори онҳо дар расонаҳои давлатӣ эътибор пайдо хоҳанд кард. шаҳр ноҳие ки мо дар вилоят дорем, ноҳие ҳастанд, ки аллакай дар беморхонаҳо